ҳафтаи равон бо ташаббуси сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд генерал-майёри милитсия Абдулло Навҷувонов ба муносибати Иди Наврӯз барои ҷалби ҳарчи бештари ҳайати шахсӣ ба варзиш байни ҳайати шахсии шуъбаву хадамотҳои раёсат мусобиқаи даставии футбол оғоз гардид. Мусобиқа таи як ҳафта идома хоҳад ёфт. аз ҷараёни баргузории мусобиқа гузориши навбатӣ омода шудааст. иқдоми навбатии роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ба муносибати ҷашни байналмилалии Наврӯз ин ташкили мусобиқаи даставии футбол барои дарёфти ҷоми сардори мақомоти корҳои дохилӣ вилоят мебошад, ки метавонад дар самти ҷалби ҳайати шахсӣ ба варзиш ва обутоби ҷисмонии онҳо мусоидат намояд. мусобиқаи мазкур байни дастаҳои шуъбаву хадамотҳои дастгоҳи марказии раёсат ҷараён хоҳад гирифт. дар маросими кушодашавии мусобиқа муовини сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд полковники милитсия Ҷамшед Зубайрзода иштироку суханронӣ мақсади баргузории чорабинии варзиширо шарҳ дод. ҷалби кормандон ба намудҳои гуногуни варзишро омили авҷдиҳандаи нерӯ, пояндагии саломатӣ ва пешбурди тарзи ҳаёти солим арзёбӣ намуда, таъкид дошт, ки варзиш дар реҷаи кории мақомоти корҳои дохилӣ мавқеи хос дорад. бозии дастаҳои хадамоти пешгирии хубвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонон ва шуъбаи тафтишотии раёсат оғозбахши мусобиқа гардид, ки ба пирӯзии дастаи хадамот бо ҳисоби бузурги 8-1 хотима ёфт. дар мусобиқаи мазкур дар ду зергурӯҳ 14 даста ҷиҳати иштирок номнавис шуданд. мусобиқа аз рӯи реҷаи системаи даврӣ ҷараён хоҳад гирифт ва дастаҳои беҳтарин ба давраҳои баъдӣ роҳ меёбанд. тавре таъкид гардид, ишғолкунандагони се зинаи ифтихорӣ соҳиби ҷоми мусобиқа ва медалу тӯҳфа хоҳанд шуд. бар замми ин маҳорати футболбозон дар алоҳидагӣ қадршиносӣ мешавад, ки дар гузоришҳои баъдӣ иттилоъ хоҳем дод.